Бародар ва хоҳарони гиромӣ, ҳушёр бошед ва ҳушёр бошед, ки баъд аз Рамазон сустӣ накунед ва ноумед ҳам мабошед. Зеро баъзе аз одамон Аллоҳи азза ва ҷалларо танҳо дар моҳи Рамазон ибодат мекунанд ва бас. Вақте Рамазон ба поён расид, ибодатро тарк мекунанд. Ин ба дурустӣ як хатои бузург аст. Ва он касоне ки танҳо Аллоҳро дар Рамазон ибодат мекунанд, чӣ бад банда аст? Ва чӣ бад банда аст он касе ки Аллоҳро танҳо дар Рамазон ибодат мекунад ва бас. Агар ту эй банда Аллоҳ субҳонаҳу ва таолоро танҳо дар Рамазон ибодат мекардӣ, пас бидон ки Рамазон гузашт. Аммо Парвардигори қодиру тавоно ва азиму шаън боқӣ мондааст. Ва бидон ки бандаи тавбакунанда ҳамеша Аллоҳро ибодат мекунад. Рамазон ба анҷом расид, вале дил ҳанӯз пур аз имон аст. Пас баъд аз Рамазон низ бояд ба имон афзоиш дод, на ин ки онро коста кард. Аз ин рӯ эй бародар ва хоҳари гиромӣ, баъд аз Рамазон кӯшиш кун бар тоат мудовамат намоӣ. Зеро аз нишонаҳои қабули рӯзаи ту эй банда ин аст, ки баъд аз он низ бар он тоату ибодат устувор бимонӣ. Рӯзаи 6 рӯзи шавволро, ки бар ту мустаҳаб аст, онро рӯза бидорӣ. Инам баёни бозгашт ба сӯи Парвардигор бо устуворист. Бар намози витру қиёми шабе ки дар тӯли Рамазон устувор мондӣ, онро дигар тарк накун, балки бо Парвардигорат розу ниёз кун. Дар Рамазон ки бар масҷид барвақт мерафтӣ, онро дигар канда накун. Ҳамаи инҳо аз чизҳое ҳастанд, ки инсонро баъд аз Рамазон устувор нигоҳ медорад, то ки аъмоли ӯ некӯ бигардад. Сипас бидон эй бародар ва хоҳари гиромӣ, ки баъзе монеаҳо баъд аз Рамазон назди баъзе аз мардум пайдо мешаванд. Шояд касе ба ту бигӯяд: тамом шуд, Рамазон гузашт, ибодат ҳам тамом шуд. Бале, Рамазон анҷом ёфт, Рамазон гузашт, анҷом ёфт, вале ашки тавбаи ман ҳанӯз ҳам хуш нашудааст. Рамазон гузашт, вале зикри забонам қатъ нагаштааст. Рамазон анҷом ёфт, вале Қуръон аз зиндагии ман дур нашудааст. Рамазон рафт, вале роҳе ба сӯи Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло ба итмом наёфтааст, балки оғози идома аст. Рамазон гузашт, вале умеди ман ба раҳмати Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло боқист. Рамазон тамом шуд, вале тарси ман аз гуноҳ зинда шуд. Рамазон ба поён расид, вале орзуи ман барои ризои Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло ба поён наёфт. Ман бандаи Рамазон нестам, ман бандаи Аллоҳам. Он Парвардигоре ки дар Рамазон ибодат кардам, дар ғайри Рамазон ҳам ибодат мекунам. Пас имрӯз низ ки Рамазон ба итмом ёфт, Аллоҳро ибодат мекунам чунон гунае ки дар Рамазон ибодат кардам. Имрӯз низ дуо мекунам чунон ки дар шабҳои Рамазон ва шабҳои Қадр бо ихлос дуо кардам. Имрӯз низ ба сӯи Аллоҳ боз мегардам, зеро дари тавба ҳанӯз ҳам боз аст ва маҳкам нашудааст. Ва тавфиқ аз ҷониби Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло аст.